ассалому алейкум дӯстон, подписчикои канали мо, меҳмонон. ҳозир мо дарак барои саршавии тобистон 2 ҳафтаи дига мондагиай. мо кадом амала бояд гузаронем дарахтода. ман агар фаҳмидагӣ боше, як мафҳумай зеленая обрезка меган руси қатӣ, яъне обрезка буридани сабз, агар ҳамхе гуфта шавад тоҷики қатӣ. ман ҳами зеленая обрезка, яъне мо ҳами амала бояд гузаронем ё не? мо ҳами амала хубтар меша ки гузаронем, не ки лекин ҳамина кай гузарондан дар кора. мана гарчанде ҳозир тобистон нест, ҳозир охири баҳора, лекин аз сабабе ки он ки боғода навъҳои дарахтҳо бисёра, ҳар хела навъҳои дарахтҳо, барои ҳамин мо бояд пешупеш агар бинем ки кадом дарахте ки ҳамин барои зеленая обрезка тайёр шидагиай, ҳамин дарахтҳоро кунем, мода яъне вазбин намеафта. вақти тобистонда агар ҳама ина мо карданда мумкин ҳамин вақт наёвем. барои ҳамин ҳозир мо назди олуда истодагием. ман ҳамин олуи нави победа, ҳамин олу ҳозир мо ҳамина яъне обрезка, зеленая обрезкаро гузаронда метонем. чӣ хел мо акҷо мефаҳмем. мана бояд ҳамин навъдое ки нав пайдо мешава. ман ҳамин дарахта аҳамият дида боше, мана навъдое ки тарна нав пайдо шидагиай, ҳамида аҳамият метиҳем. агар ҳамин дарози ҳамин навъдо айни метр зиёд шидаги боша, яъне мо метонем ки ҳамин зеленая обрезкаро гузаронем. ин барои чӣ? мо барои он айни метр зиёд мегем, 40 сантиметр айни метр зиёд мегем ки ҳамин навъдое ки то ҳамин 40 сантиметр то 40 сантиметр будаги навъдои ҳосил ба ҳисоб меравад. не навъдое ҳаст ки ҳамон навъдода ҳосил пайдо мешавад. ана навъдое ки мана айни метр зиёда ва мо метонем ки ба пуррагӣ гирем, агар дар ҷое ки яъне байни дарахта омадаги, яъне ҷош ҷои хуб нест, яъне дигар навъдода халал мерасона ва ёро мегирем. яъне метонем бо навъдое ки ҳамин дарозам боша, инда бо ҳамин навъдаро мо табдил тиҳем ба навъдаи ҳосил медодагӣ. ҳозир мо ҳамина нишон медиҳем чӣ кор кардан дар кор. мана ҳозир аввал мана аҳамият дода боше, бисёртар мана ҳамин навъдои нав ҳамон ҷое ки мо вақте ки обрезка гузарондем, мана сар карда ай тирамо то баҳор, яъне як вақте ки дарахтҳо ай амал мемонанд, ҳамин вақта мо обрезкаро гузарондагӣ будем. ҳамин ҷое ки мана мо ҳамин буридагием, ҳаминҷа мана хел навъдои нав ҳосил мешавад. мана ҳамин аз сабабе ки мана байнд омадаги ҳаминоро мо мегирем. ҳозир ма гарчанде худам қати секатр надорем дастамда, лекин ҳамин ҳоҷат нест, ҳам секатрам зеленая обрезкада ҳоҷат ҳам нест. ина чӣ кор мекунем? мана ҳамиро мегирем, мана байна, мана диде, мана ҳам ҷое ки мана байнд омадаги, мана мо нигаҳ намекунем чӣ мана навъдое ки ҳамин байнда буромадаги, ҳамина ба пуррагӣ мана инҷадам ҳамин хел. мана инҷа вақте ки мо буридагием, мана инҷа навъдаи нав буромадаги байнда, яъне тарафи дарун омадаги, ҳамин байна тоза мекунем мо. мана ҳамин хел ҳамаша ба ҳамин шакл мегирем. инҷа барое ки вақт бисёр нарава, мо ҳамин якум мана ҳамин корро мекунем. ин навъдои дигашам гирифтан дар кор. дуюм, баъде ки навъдои мо байн зиёд будагиро гирем, мана ҳамин ҳозир ҳаминҷа як навъдаро мо мебинем. мана ҳамин навъдае ки беруниай, мана ай берун омадаги, мана ҳамин навъда гарчанде ки айни метр зиёдай, қариб мумкин 60-70 сантиметр мана рафтагиай, ҳаминҷа 4-5 навъда пайдо шидагиай. ҳамин навъдои нав мо ҳаминҷа чӣ кор мекунем? гарчанде ҳамин навъдае ки калон боша тарафи берунай, мо ҳамина ай пуррагӣ намегирем, барои ки тарафи берунай ҳаракат карда метавона. бо ҳамин навъдаро мо навъдаи ҳосил медодагида табдил метиҳем. чӣ кор мекунем? мо ҳамина боло, мана ҳамин даст қатид, мана ҳамин барг вақте ки ҳаминҷа мо камтар, мана барои бисёри баъд боло наравад, тарафи берун ҳаминҷа мо камтар нукша калта мекунем. хоб тамом, ин нестам хел. ана акун навъдое ки ай бар омадагиай, мана навъдо инам чӣ кор мекунем? мана ки ин тарафи дарунай, ин дарун будагиша ина мегирем мо, барои инҷа халал нарасона. ин тараф будагишам мегирем. ҳамин масъала ҳамин навъдада. хоб мана ин навъдае ки ин тараф омадагиай, инам камтар осонай. мана аз сабаби ки тарай оли ҳамин навъда ҳозир тарай, мана остак ҳамин нук ҳамиро мегирем. тамом. мана ин навъдае ки дарун омадагиай, мода дар кор нест, нав буромадаги, ина мегирем. мана як навъдаи диге ки мана ай дарун, иам баланд дарозай, мана ина мегирем. яъне мо ина ҳамчун проводник мондем, инша калтатар мекунем нисбат ба вай, меиста. тамом. ана михе амала ҳамин дарахта ҳамашда мо хел мо мегзаронем. мана инҷа бисёрай. ин чӣ аҳамият дорад? бисёри одамо фикр доранд ки мо як бора ҳамин обрезкара вақти ҳамун дарахтҳо вақте ки
аз амал мемонанд, яъне сар карда акирамо то баҳор ҳамин вақта гузаронем кори якборашава не. Агар мо ҳозир ҳамин зеленая обрезкаро гузаронем, ҳамин ҳамаи ҳамин хоҳ нуриҳои минералӣ, хоҳ нуриҳои органикие ки мо ҳамин дарахта вақте ки пешакӣ метиҳем, яъне ҳамун озуқае ки дарахт мегира, ҳозир ҳамин навдое ки бекор даги ман ҳаминро мо кандем партем, навдои бекорда намера, ҳамин навдои даркорие ки мо дар кора, ҳамин навдода мера, яъне ҳам ҳосил хуб мешавад, ҳосили соли оянда. ҳамин навдое ки мо дар кора, он навдоро мо мемонем, навдои зиёдатиро вақте ки мегирем, ҳамун озуқа ҳамаш ҳамун навдои даркорида мерава, ҳосили соли оянда ҳам хуб мешава, ҳам зиёд мешава, ҳам сифати ба дараҷаи нағз мешава. Баъд як чизи дига ки ман ҳамин байн, ҳозир ман ҳамин навдо вақте ки биромадаги мана диде, ман ҳамин байн маҳкам шидагиай. гарчанде мо обрезкаро гузаронем ки байна холӣ кардем, вақте обрезка пеш, ман ҳамин ҳозир ҳамин биромадаги мана бине, мана вақте ки мо ҳаминро мегирем, мана гирифтем, мана ҳамин байн холӣ мешава, яъне ҳамин ҷа ҳам афтоб мераса, ҳам шамолрас мешава. Ин боиси он мегарда ки яъне ҳамин дарахт ай касалиҳои ҳархела, ай ҳашарот муҳофизат мешава. бародарон дар амони худованд бошед.